нахуд шурӯъ мекунем аз бозие ки бо иштироки дастаҳои ливерпул ва брайтон буд дар Англия. албатта таваҷҷӯҳ бо дар назар дошти моҷарое ки вақти охир бо иштироки сармураббӣ Арне Слот ва ҳамчунин Муҳаммад Салоҳ буд ба ин бозӣ хело ва хело зиёд буд. тавре маълум аст Салоҳ дар ин бозӣ ҳам дар ҳайати аввалия ба майдон набаромад, аммо баъдан вақте як бозигари дастаи ливерпул осеб гирифту ӯ вориди майдон шуд, дидем бо партофти головар нишон дод ки Салоҳ ҳоло ҳам албатта имкон дорад дар иваз шудани ҳатто тактикаи ҷойгиршавии бозигарон дар ливерпул низ кӯмаки худро расонад. Биёед нахуст аз ҳамин шурӯъ кунем ки паёмадҳои моҷаро чӣ гуна ҳастанд ва то куҷо ҷонибҳо ё метавонем бигӯем каме ором шуданд ва ба хештандорӣ машғул ҳастанд вақтҳои охир. ман фикр мекунам ки аллакай ба майдон омадани Салоҳ худ аломати он аст ки ҷонибҳо ба тавофуқ расиданд. чунае ки Арне Слот пас аз бозии бо Интер аз суҳбат дар ин мавзӯъ бо расонаҳо худдорӣ карда буд ва албатта аваз ба фикрам ҳал шудааст, зеро бубинед дар чунин фурсати наздик ба майдон омадани Салоҳ албатта бозгӯй он аст ки хушбахтона барои мухлисони Ливерпул ва тарафдорони ин тим бояд ки футболбози дар чунин сатҳ вақте ки дар дастаи чунин сатҳ бозӣ мекунад бо сармураббӣ ба ин қадар осонию ба ин қадар ҷанҷолҳои тез аз даста рафтанаш номумкин аст ва бубинед ҳарчанд ки бисёрҳо гумон бар он доранд ки он хайрхуше ки бо эҳсосотии Салоҳ бо мухлисон буд ва албатта як пеш аз рафтан ба ҷоми миллатҳои Африқо буд ва ман фикр надорам ки ин ҷанҷол дубора авҷ мегирад. ба назарам роҳи ҳалли худро ёфтааст аллакай. хуб бобо агар ҳамин минвол идома ёбад, яъне Салоҳ дар ҳайати эҳтиётӣ боқӣ мондан гирад ва аз захира ба майдон барояд, оё ӯ розӣ мешавад ба ҳамин нақше ки дар Ливерпул дорад? ман фикр мекунам ҳеҷ гоҳ розӣ намешавад, чунки агар мо дар пайи ҳамин муноқишаҳо ё ҷанҷолҳое ки то як андоза дар дохили клуб ба миён омад таваҷҷӯҳ кунем, Юрген Клоп ҳам як мусоҳиба анҷом дода буд вобаста ба Муҳаммад Салоҳ. аз ӯ пурсон шуданд ки ин ҳолатро чӣ гуна шарҳ медиҳад. ӯ гуфт масалан бо фарҳанги Муҳаммад Салоҳ, яъне бо ҳамон равиши кори ӯ, хислатҳои ӯ унс гирифтан хеле душвор аст, чунки мо хуб медонем ки Муҳаммад Салоҳ масалан аз ягон кишвари аврупоӣ нест, ӯ аз масалан як кишвари арабӣ аст, аз кишвари Миср аст ва хоҳем нахоҳем ҳамон хую хислате ки ӯ дорад ва мардумони ҳамин минтақа доранд, ин дар вуҷуди худи Муҳаммад Салоҳ ҳаст. масалан ӯ ки бо ин ҳунарнамоиҳояш давоми чанд соли охир ҳамеша дар Ливерпул беҳтарин нишонзад буду, аз рӯи голпасҳо ҳам беҳтарин нишондод дошт. ӯ дигар намехоҳад ки дар ҳамин синну сол, дар ҳамин давра дар курсии эҳтиётӣ нишинад. ӯ мехоҳад ки бештар бозӣ кунад, ҳарчанд натиҷаҳояш дар мавсими имсола хуб нестанд, ҳам аз лиҳози гол, ҳам аз лиҳози пас. ва фикр мекунам агар рафту дар ҷараёни бозиҳои тими Ливерпул ӯ боз дар курсии эҳтиётӣ қарор бигирад, боз ҳам ангезаи ҳамон эҳсосоти баланди ӯ фаро мегирад ва боз метарсам ки ин дафъа шояд расман аз тим наравад. гузашта аз ин дар пайи ҳамин моҷароҳо ҳатто дар расонаҳо ҳам хабарҳо паҳн шуданд ки баъзе аз бошгоҳи футболи Арабистони Саудӣ маблағҳои хеле ҳангуфт пешниҳод карданд, махсусан тими Ал-Наср. бубинед барои Ливерпул ки ҳоло бо унқадар маблағ, масалан Александр Исохро овард, Уго Экитике омаданд, Виртс омад, Милош Керкес омад, бо он қадар маблағи хеле ҳам зиёд, қариб ним миллиард буд ва бо он маблағ қариб 200 миллион фунт ё 200 миллион евро фурӯхтани Муҳаммад Салоҳ дар ҳатто равзанаи гузариши зимистона, ин як бурди калон аст барои Ливерпул. бурд мекунад воқеан аз лиҳози бале молиявӣ. фикр мекунам инро бояд пайгир шавем ва мебинем ки дар тими мунтахаб Муҳаммад Салоҳ чӣ гуна баромад мекунад. агар рафту Миср ба даврҳои дигар нарафт, ӯ баргардад ба Ливерпул, боз маълум мешавад ки ӯ воқеан ҳам бозингари асосӣ мешавад ё дар курсии эҳтиётӣ қарор мегирад. вале бо эҳтимолияти зиёд дар зимистон ин кор шуданаш аз имкон дур аст. барои чӣ? барои бубинед бештари бозие ки дар ҷоми миллатҳои Африқо мешаванд, айни ҳол дар ҳамин вақт ними фурсати разонаи зимистонаи трансферӣ анҷом меёбад ва дар 2 ҳафтаи боқимондаи кор разонаи зимистонаи трансферӣ тақрибан 2 бозӣ 2 даври премер лиг Англия мегузарад. бубинед дар 2 баъс аз дар курсии эҳтиётӣ будан ҳам дар 2 даври боқимонда хулоса баровардан мушкил аст барои дилхо бозигарам, барои бошгоҳ ҳам ивазкунандаи ӯро ёфтан. аз инро ман фикр мекунам ки
موسم حل کننده خواهد بود. آیا پس از انجام موازنه کم شوی رزانه زمستانه ترانسفری در باقی مانده موسم صلاح به حیث کدام بازیگر در لیورپول قرار میگیرد بعدا خلاصه برآورده میشود. اگر شد در باقی مانده موسم صلاح بیشتر وقت را در کرسی اتحادیه گذراند پس در تابستان ما انیق ترانسفر بزرگ از لیورپول رو خواهیم دید. بله خوب راجع به خودی بازی اگر ما حرف زنیم پس پیش از همه دوبلی حملهگری نوی دسته لیورپول که در قیاس با دیگر فوتبالبازان گران ارزش خریداری کرده این تیم بهتر خود را نشان میدهد. اوگو ایکیته که باید یادآور شویم در دقیقه 1 و 60 بعداً او گل زد. محض گلی در دقیقه 60 زدهش با پاسی محمد صلاح بود و صلاح هم از روی سیستم گل جمعی پاس در تاریخ پرمیر لیگ انگلیا بعد از آلان شیرر و همچنین وین رونی بعضی نیسیون برآمد که این الکی بیانگاری آن است که این فوتبالباز با یک پرتافتی گل‌آوری خود میتواند چنین نتیجه‌ای در گذشته بسیار خوبی خود را باز هم بهتر کند. فکر دارم در مورد بازی زیاد حرف نمیزنیم چون که البته لیورپول برتری داشت در برابر برایتون اگرچند تیم برایتون هم خیلی خوب ما میدونیم که بازی ارزنده نشان میدهد.